дар асоси дастуру супориши президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар соҳаи тандурустӣ ҷиҳати баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад. ҳифзи солимии аҳолӣ яке аз самтҳои муҳими сиёсати иҷтимоии давлат ва ҳукумати мамлакат ба ҳисоб меравад. бинандагони гиромӣ, ҳоло вобаста ба ин мавзӯъ суҳбати ҳамкорамон Марҳабо Рамазонзода бо масъулини соҳа манзури шумо мегардад. марҳамат. марҳабо. ташаккур ҳамкорони азиз. соҳаи тандурустӣ яке аз соҳаҳои афзалиятноки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба шумор меравад. дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат соҳаи тиб зина ба зина рушд карда истодааст. бинандагони азиз, ҳоло вобаста ба хуруҷи бемориҳои сироятӣ ҳамсӯҳбати мо ҳастанд мутахассиси бемориҳои сироятӣ беморихонаи вилоятӣ ба номи Бури Воҳидов Сайдалиев Маҳмадсафар. хуб, бо фаро расидани фасли гармои тобистон хуруҷи бемориҳои сироятӣ миёни кӯдакону наврасон хеле зиёд мегардад. ҳоло мехоҳам вобаста ба ин мавзӯъ суҳбат дошта бошем. хеле ки мо медонем дар фасли гармои тобистон бемориҳои сироятӣ дар байни кӯдакону наврасон хуруҷ мекунанд. сабаби сар задани ин бемориҳои сироятӣ дар байни кӯдакон ва наврасон ин истеъмол кардани ғизоҳо, нодуруст истеъмол кардани ғизоҳо мебошад ки ба ин бемориҳои сироятӣ оварда мерасонад. дар фасли тобистон ки дар фасли гармои сол аст, падару модаронро мебояд ки дар истеъмол кардани ғизоҳо ба фарзандони худ бояд эҳтиёткор бошанд ва роҳ надиҳанд ки ғизоҳое ки барои саломатии онҳо сабаби беморӣ мегардад, онҳоро бояд истеъмол накунанд. падару модаронро мебояд ки дар фасли тобистон аз ғизои нодурусте ки истеъмол мекунанд эҳтиёт бояд кунанд. аз ҷиҳате ки меъдаи кӯдакон наврасон нозук аст, ин хӯрокҳои тезтайёре ки дар кӯчаҳо ба фурӯш меоваранд ҳазм карда наметавонад. аз ҳамин сабаб кӯдакон наврасон ба бемориҳои меъдаву рӯда гирифтор мешаванд. хуб, дарунравӣ низ кӯдаконро ба ҳолати вазнин оварда мерасонад. мехоҳам дар ин бора суҳбат дошта бошем. албатта бемории диарея меган, ин бемории дарунрав ки баъди истеъмоли нодурусти ғизо кӯдакон истеъмол мекунанд ба бемории дарунрав оварда мерасонанд ва яке аз вазнинии ҳолат он аст ки баъди истеъмоли ин ғизоҳо кӯдак дарунрав шуда беобшавии бадан ба вуҷуд меояд ва беморон сари вақт ба духтур муроҷиат намекунанд ва дар ин ҳолат кӯдаки бемор вазнин мешавад. аз падару модарон хоҳиш мекунем ки баъди пайдо шудани нишонаҳои дарунравӣ зуд ба духтур муроҷиат кунанд ва табобатҳои саривақтӣ гиранд ки ба ҳолати вазнинӣ оварда нарасонанд кӯдакро. оё истеъмоли обҳои газнок ва ҷӯю каналҳо кӯдакони наврасонро ба бемориҳои сироятӣ оварда мерасонад? албатта истеъмоли обҳои газнок ва истеъмоли оби ҷӯйҳо кӯдакон наврасонро ба бемориҳои шадиди сироятӣ, яъне бисёртар дарунрав оварда мерасонад. сабаби бемориҳои ҳамин дарунрав ин истеъмоли оби ноҷӯшонда ки дар ҷӯйҳо равон аст. аз истеъмоли ин обҳо кӯдаки наврасон бемориҳои сироятӣ шуданашон мумкин аст. дар фасли гармо аз падару модарон хоҳиш мекунем ки доимо ба кӯдаконашон оби ҷӯшонида шуда омода кунанд ва аз оби ҷӯшонида шуда истифода баранд. хуб, дар фасли тобистон аз беназоратии падару модар бештар кӯдакон ба бемории шадиди роҳи нафас гирифтор мешаванд. дар ин бора мехоҳам суҳбат кунед. хеле ки мо медонем таваҷҷӯҳи кӯдакон ва наврасон дар фасли гармо ба нӯшокиҳои хунук ва яхмоз бисёртар аст ва мо бояд аз истеъмоли ин чизҳо худдорӣ кунем, яъне фарзандонро кӯдакон наврасонро аз ин истеъмоли ин нӯшокиҳои хунук ва яхмозҳо худдорӣ кунем. сабаби ба бемориҳои шадиди роҳи нафас гирифтор шудани навзодон ва кӯдакон ин истифода намудани
обҳои хунук ва ғизои нодуруст ҳам шуданаш мумкин. Аз ин лиҳоз аз падару модарон хоҳиш мекунем ки дар вақти сар задани нишонаҳои ин беморӣ зуд ба духтур муроҷиат карда табобати саривақтиро гиранд. нишонаҳои бемориҳои сироятӣ инҳо мебошанд ки дар кӯдакон ва наврасон баландшавии ҳарорати бадан, дарди шикам, дилбеҳазурӣ, сулфа кардан, беиштиҳоӣ ва дарди сар пайдо мешавад. ин нишонаҳои бемориҳои шадиди роҳи нафас мебошад ки дар ҳолати сари вақт муроҷиат накардан ба табибон кӯдакро ба ҳолатҳои вазнин оварда расонданашон мумкин. ташаккури зиёд. бинандагони азиз, ҳамсӯҳбати мо буданд мутахассиси бемориҳои сироятӣ беморхонаи вилоятӣ ба номи Бури Воҳидов, Сайдалиев Муҳаммадсафар. ташаккур, марҳабо.